ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи нокаутижӣ қарор доред. Дар видеоролики имрӯза дар бораи баргашти Салим Муҳиддинов гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шута лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. пеш аз саршавии видеоролик ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки ба шабакаи мо обуна шудану занголачаро гирён кардана фаромӯш накунед. Иёқа вақти шуморо намегира, аммо мада мотиватсия метавад ки бо видеороликҳои беҳтарина пешкаш шумо гардонам. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, Салим Муҳиддинов сомонаи расмии инстаграми хечао далит карда буд ва муддати дуру дароз аз Салим ягон хабар набуд. ҳам акнун хушхабара ба шумо мерасонам ки худи диру Салим Муҳиддинов саҳифаи расмии инстаграми хеча барқарор кард ва дар уҷа постера нашр кард ки чунин нависондагӣ буд: ассалому алайкум, алҳамдулиллоҳ, зиндаву саломат ҳастам, оиладор. Ба ҳама раҳмат барои табрикот. Ман баргаштам. Раҳмат ба нафароне ки мара интизор буданд. ҳама қудрату тавоноӣ дар дасти Аллоҳ аст. хотиррасон мекунем ки охирон бор Салим Муҳиддинов дар турнири Беллатор 244 бар зидди Вебер Алмейдаи бразилӣ ҷанг карда буд ва дар раунди якум бо усули нокаути техникӣ шикаст хӯрда буд. Иногда бывает такое, что пропускаем. Так что все, что не происходит, все по воле Всевышнего. В любом положении, альхамдулилля. ҳам акнун Салим машқу тамриноша дар толори АК Таиланд сар кард. Ба Салим Муҳиддинов ба ҳаёти мустақил қадам мондана табрик мекунем ва бо оилаи худ дуру дароз ҳаёт ба сар бурдана орзумандем. табрикотона дӯстон дар зери ҳамин видео дар комментария нависем. дӯстон, ба наздикӣ хабарҳои хуш аз тарафи Салим мо шуморо интизор аст. барои ҳамин ба шабакаи мо обуна шавем. фаромӯш накунед, шумо беҳтаринед. ба наздикӣ вомехӯрем. То видеоролики навбатӣ, хайр. Ай тоҷикисто, ҳамадан салом, мардои лоик, бачаҳои тоҷик.